ассалому алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборот бо хабарҳои дохил ва хориҷи кишвар мустақиман аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раиси маҷлиси вакилони халқи ҷумҳурии Тунис Муҳаммад Ал-Носир барқияи тасаллият ирсол намуданд, ки дар он омадааст. ҷаноби олӣ, бо камоли андӯҳ хабари даргузашти ходими барҷастаи сиёсӣ президенти ҷумҳурии Тунис Баджи Қаид аз Сепсиро дарёфт намудам. марҳум дар маснади президенти кишвар барои зиндагии осоиштаи ҷамъият ва пешрафту тараққии Тунис хизматҳои назаррас анҷом дода буд. бинобар ин талафоти бузург аз номи ҳукумат ва мардуми Тоҷикистон ҳамдардии амиқи худро ба мардуми дӯсти Тунис баён намуда, ба наздикон ва пайвандони марҳум тасаллияти самимии хешро изҳор медорам. идомаи ахбор. рӯзҳои 23-25 июли соли равон дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бар раванди корҳои ободониву бунёдкорӣ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон шинос гардид. Самандар Искандарзода ва Бобуалӣ Тағозода гузориш медиҳанд. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода нахуст аз ҷараёни корҳои ободонию бунёдкории ноҳияи Балҷувон дидан кард. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои 2019-2021, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, дар ноҳияи Балҷувон сохтмони 375 иншоот ба нақша гирифта шуда буд. аз шумораи умумии иншооти ба нақша гирифташуда дар соли 2018 14 иншоот ва дар 6 моҳи соли 2019 12 иншоот сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. дар дигар иншоот бошад раванди корҳо бо суръат идома дорад. тавре таъкид гардид, ҳамаи иншооти ба нақша гирифташуда бо назардошти хизматрасонии муосир ва талаботи меъморию сохтмонӣ бунёд карда мешавад. ҳангоми шиносоӣ сарвазири мамлакат аз масъулон талаб намуданд, ки баҳри боз ҳам тақвият бахшидани корҳои ободонию бунёдкорӣ масъулияти дучанд эҳсос намуда талош намоянд, ки иншооти ба нақша гирифташударо дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд намоянд. дар идома сарвазири мамлакат аз раванди татбиқи лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Кангурд Балҷувон Ховалинг, ки 42,5 километрро ташкил медиҳад, шинос шуд. фаъолияти дастаҷамона ва истифодаи имконоти фароҳам оварда шудааст, ки роҳи мазкур пурра асфалтпӯш карда шуда, дар доираи лоиҳа чароғонкунӣ, сафолакпӯш намудани ду тарафи роҳ ва бунёди истгоҳу дигар инфраструктури зарурӣ дар маҳаллаҳои аҳолинишин идома дорад. мувофиқи лоиҳа дар ин роҳ 6 пул бо дарозии 455 метр, 5 истгоҳ ва дигар инфраструктури зарурӣ бунёд карда шуда, роҳ ба категорияи чоруми роҳсозӣ мутобиқ карда мешавад. дар татбиқи лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Кангурд Балҷувон Ховалинг 351 мутахассис ҷалб гардидааст, ки аз ин 311 нафарашро сокинони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. масъулон нақша доранд, ки роҳи мазкурро қабл аз муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, тамоми қоидаҳои роҳсозиро риоя намоянд. дар заминаи сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва амалӣ гардидани нақшаву барномаҳои мукаммал дар соҳаи роҳу нақлиёт аз қабили навсозӣ, таъмиру таҷдиди роҳу пулҳо ва бунёди нақлҳои мошингузар, ҷиҳати рафту омад ва интиқоли молу маҳсулот имконияти созгор фароҳам оварда шуда, роҳандозии тадбирҳои нишонрас дар ин самт идома дорад. сипас сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз ҷараёни корҳои сохтмонии иншооти гуногун дар ноҳияи Ховалинг шинос шуд. мавриди зикр аст, ки дар ин ноҳияи мамлакат барои беҳтарсозии инфраструктури зарурӣ ва фароҳам овардани имконияти созгор барои будубоши сокинон сохтмони 310 иншоот ба нақша гирифта шуда буд. фаъолияти дастаҷамона ва истифодаи мақсадноки имкониятҳои фароҳам овардашуда имкон дод, ки дар соли 2018 40 иншоот ва дар 6 моҳи соли 2019 39 иншоот сохта ба истифода супорида шавад. дар ноҳияи Ховалинг масъулон нақша доранд, ки дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021, солҳои
рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо ҷалби иқтидорҳои лозима корҳои ободонию бунёдкориро ҳамарӯза вусъат бахшида ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатиро бо дастовардҳои назаррас дар сатҳи баланд таҷлил намоянд. Дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хаттон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз ҷараёни тадбирҳои бунёдкорӣ ва ободонӣ дар ноҳияи Муъминобод дидан кард. Дар ноҳияи Муъминобод дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ 250 иншоот ба нақша гирифта шуда буд, ки аз ин дар соли 2018 27 ва дар 6 моҳи соли 2019 32 иншоот сохта ба истифода супорида шуда корҳои ободонию бунёдкорӣ идома дорад. дар ноҳияи Муъминобод бо пуштибонӣ аз сиёсати муваффақонаву созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди иншооти гуногун аз қабили биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, роҳу пул, боғу тогзор ва ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ҷиҳати таъмини бозори истеъмолии сокинон бо маҳсулоти истеҳсоли худӣ ва аз ҷиҳати экологии тоза ва бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ идома дорад. дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хаттон низ сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз ҷараёни корҳои сохтмони иншооти гуногун ва фаъолияти хоҷагиҳои кишоварзии шаҳр шинос шуд. дар шаҳри Кӯлоб низ дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохтмони 865 иншоот ба нақша гирифта шуда буд. дар соли 2018 аз иншооти ба нақша гирифта шуда 160 ва дар 6 моҳи соли 2019 65 иншоот сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. имрӯзҳо дар шаҳри Кӯлоб дар баробари сохтмони иншооти таъиноти гуногун бунёди боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва гулгаштҳо бо маром идома дорад. барои бо талаботи замони муосир ва фароҳам сохтани имкони созгор барои сайёҳат ва фароғати сокинон ва меҳмонон лоиҳаҳои муосир ва намунавӣ амалӣ гардонида мешаванд. ҷиҳати вусъат бахшидани тадбирҳои ободонӣ ва бо сифати баланд ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ ва бунёди боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва гулгаштҳо тамоми иқтидорҳо сафарбар карда шудаанд. пас аз мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти фарҳангӣ симои ин шаҳри бостонии мамлакат куллан тағйир ёфта барои истироҳату фароғати сокинон ва меҳмонон муосиртарин макон фароҳам оварда мешавад. мавриди зикр аст ки имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла дар шаҳри Кӯлоб низ дар доираи сиёсати созандаву бобарори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободонию бунёдкорӣ вусъати тоза касб намуда дар баробари соҳибкорону шахсони саховатпеша сокинон низ ба таври дастаҷамъона дар ин тадбири нек саҳми хешро мегузоранд. аснои шиносоии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз ғайриқаноатбахш идома ёфтани раванди корҳои сохтмону навсозии баъзе иншоот низ дар шаҳри Кӯлоб изҳори нигаронӣ намуда масъулонро вазифадор карданд, ки дар ин самт ҳарчи зудтар чораандешӣ кунанд. ҳамчунин дар шаҳри Кӯлоб дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри тақвияти раванди корҳои ободонию бунёдкорӣ дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ ва тадбирҳои вобаста ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ маҷлиси ситоди корӣ баргузор шуд. зикр карда шуд, ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хаттон дар баробари вусъат бахшидани корҳои сохтмонӣ то ҳол мушкилот зиёд буда баъзе аз масъулон дар ин самт фориғболӣ мекунанд. дар ҷараёни маҷлиси ситоди корӣ тамоми масъалаҳои лозима аз ҷумла соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хаттон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. дар ситод сарвазири мамлакат аз масъулин иҷрои саривақтӣ дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро талаб намуда изҳор доштанд, ки ҷиҳати тақвияти корҳои ободонию бунёдкорӣ тамоми иқтидорҳо сафарбар карда шуда соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи шаҳру ноҳияҳои вилояти Хаттон барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ ҳамаҷониба омода карда шаванд. идомаи ахбор.
اجرای افضلیت‌های ملی در دوره‌های میانه مهلت و درازمدت تا سال 2030. در استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 برای بالا برداشتن سطح زندگی اهالی مملکت در برابر رسیدن به هدف‌های استراتژی با وسعت‌دهی شغل پرمحصول نیز دقت مخصوص داده می‌شود. زلفیه رحیم‌زاده اوید به ماهیت استراتژی ملی رشد گزارش نموده است. پیشرفت با ثبات اقتصادی کشور در اساس سندهای برنامه‌ای پیش از همه استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 و دیگر برنامه‌های ساحوی و منطقوی تامین می‌گردد. استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 جهت تامین نمودن رشد منبعی کشور، اجرای افضلیت‌های ملی و در این اساس بلند برداشتن سطح و صفت زندگی مردم برای دوره‌های میانه مهلت و درازمدت سال 2016 قبول کرده شد. در اسامبله گنرالی که در سال 2015 برگزار گردید در امریکا هدف‌های نو پیش بینی شدند برای هر یک دولت، اینچنین برای تاجیکستان نیز. تاجیکستان این حجت مذکور را امضا کرد و این هدف‌های رشد استوار تا سال 2030 برای همه دولت‌های جهان معین گردید. 17 هدف اساسی که همه دولت‌های جهان در نزد خود گذاشتند، تاجیکستان هم نیز این هدف‌های باید عملی کند. استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 از 6 باب عبارت بوده. روش منظم تهیه آن در 3 پرینسیپ اساسی رشد منبعی اساس یافته است: پیشگیری آسیب‌پذیری رشد آینده، بلند برداشتن ثمراناکی استفاده ذخیره‌های ملی، رشد در اساس نوآوری‌ها در همه ساحه‌های حیات اجتماعی و اقتصادی کشور. دوره‌های عملی سازی استراتژی رشد جمهوری تاجیکستان تا دوره سال پیش بینی شده است. این دوره به 3 دوره اساسی تقسیم می‌گردد: دوره 16 و 20، دوره سال‌های 21 و 25 و دوره سال‌های 26 و 30. برای هر یک دوره برنامه خاص خود، برنامه میانه ملت رشد جمهوری تاجیکستان در همین دوره تهیه می‌گردد و علاقه برنامه میانه ملت رشد جمهوری تاجیکستان در دوره سال‌های 16 و 20 علاقه تهیه گردید از طرف حکومت و پارلمانت کشور قبول گردیدند. موافق نقشه و برنامه‌های دولتی در این دوره به رشد صاحبکاری استحصالی و جلب سرمایه مستقیم همچون سمت تکان دهنده پیشرفت اقتصادیات افضلیت بیشتر داده، حصه سرمایه خصوصی در مجموع محصولات داخلی 2 برابر افزایش باید یابد. پیش بینی می‌گردد که تا سال 2030 فضای سرمایه‌گذاری تاجیکستان بهتر شده، حصه سرمایه خصوصی در مجموع محصولات داخلی 5 برابر می‌افزاید. یکی از نشانده‌هایی که در استراتژی پیش بینی گردید، گذاشتن اگراری اندستریالی با اندستریالی اگراری. از نقطه نظری نشانده‌های اقتصادی باشد، این چی معنا دارد؟ یعنی در ساختار مجموع محصولات داخلی سهم این ساحه نسبت به دیگر ساحه زیاد باید باشد. اگر ما این نشانده‌ها تحلیل کنیم و با ایندیکاتورهایی که در استراتژی پیش بینی شده به نظر اندازیم، دیده میتونیم که سهم ساحه صنعت در ساختار محصولات تا 21% پیشنهاد شده است. تا 21% نسبت به ساحه خارجی قشلاق که در ساحه 2030 پیش بینی کرده است که 18-19%. علاقه سهم صنعت نسبت به سهم ساحه خارجی قشلاق در ساختار مجموع محصولات داخلی زیاد می شود. در این صورت ما میتوانیم علاقه اعلام کنیم که کشور ما به کشور اندستریالی اگلی تبدیل یافته است. موافق دورنما ضرور است تا نظام نوی رشد با ثبات اقتصادی به جلب سرمایه‌گذاری داخلی و خارجی، ترقیات با سرعت صنعت، کشاورزی و تکمیل بخش مالیوی اساس یافته وسعت داده شود، زیرا جوهر اساسی استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 این تامین نیکواحوالی و زندگی شایسته مردم می باشد. امрӯзҳо дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои созандагӣ вусъат дошта, дар ноҳияи шаҳри Туз бо самгузории соҳибкорону сокинони ноҳия баробари дигар корҳои ободонӣ ҳамзамон роҳҳои сатҳи маҳаллӣ ба таъмиру навсозӣ ниёз дошта ба талабот ҷавобгӯ гардонда мешаванд. хабарнигорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. طبق نقشه چوب‌بندی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شهر توز اوید با کارهای سازندگی و بنیادکاری به خاطر استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود ناحیه تدبیرهای آبادانی ادامه دارند که در این سمت سهم صاحبکاران و ساکنان نظر از ارزیابی می‌گردد. در همین دایره ساکن جماعت شهرک شهر توز دولتیار کوکانیف در همکاری با بخش دین تنظیم عنعنه و جشن و مراسم ها در ناحیه از حساب پسندازهای اویلویشان مقصد کردند که راه
мошингарди деҳаи худро ки солиёни зиёд таъмир нагардида буд мунфарш намуда барои рафтуои воситаи нақлиёт дар ҳама фаслҳои сол мутобиқ гардонанд. барои 30 солагӣ ҳамин роҳҳоро асфалтпӯш кунем. мо ҳозир 3 километр нақша дорем, 1 километрша асфалтпӯш кардем. боз дар оянда ният дорем ки бо бисёр ҷой яъне ки 10 километр дигаршани чӣ кунем. бо ҳамин дастгирӣ ҳамин яъне соҳибкоро, бо дастгирӣ яъне маҳалла, бо дастгирӣ ҳамон одамое ки яъне ки ҳаҷ мерафтагиян овардан мо маблағ додан ёрдам карданд. мо ҳамеро ният дорем ки 3 километр асфалтпӯш кунем. дар раванди татбиқи ин иқдоми нек барои босифат ва ҷавобгӯ ба талаботи роҳсозӣ анҷом додани корҳои навсозии роҳ мутахассисон ва техникаҳои муассисаи давлатӣ нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия кӯмак мерасонад. 1 километр роҳ таъмир карда баровардем. мо тамоми соҳибкорони ватаниро дастгирӣ карда таъмири роҳ ва пулҳоро ба анҷом мерасонем. ҳамчунин дар доираи корҳои созандагӣ бо ибтикори бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ноҳия бо ҷалби соҳибкорони саховатпеша ба як оилаи эҳтиёҷманд ки ба манзили истиқоматӣ ниёз дошт бахшида ба санаи муҳими таърихӣ иқдом гирифтанд ки сохта ҳамчун тӯҳфа тақдим намоянд. дар деҳаи чинори ҷамоати деҳоти ба номи худоиназар холматов аз тарафи як соҳибкор ба як оилаи камбизоат як хонаи истиқоматӣ ба истифода дода мешавад. айни ҳол сохтмонаш идома дорад. инчунин аз ҷониби он нафароне ки мақсади дубора зиёрати хонаи каъба доштанд он маблағи ҷамъкардаи хешро дар бунёди майдончаҳои варзишӣ, бунгоҳҳои тиббӣ ва дигар иншооти ба маҳал зарурӣ сарфа намуда ба ин васила мехоҳанд дар қатори соҳибкорон дар корҳои ободониву созандагӣ саҳм гузошта 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии кишварро бо дастовардҳои неку хотирмон таҷлил намоянд. дар ду муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ҷамоати деҳоти палдораки ноҳияи масҷо корҳои сохтмонӣ оғоз ёфт. соҳибкорон Ниёз Ниёзов ва Ҳокимбек Тутиев дар назди муассисаи таҳсилоти асосии рақами 9 ба номи Саид Умар Ниёзов 7 синфхонаи иловагӣ бунёд намуда истоданд. гузориши Сарбинози Суҳроб. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии асосии рақами 9 ба номи Саид Мумин Ниёзов аз соли 2009 инҷониб кӯдакону наврасони деҳаи палдораки ноҳияи Масҷоҳро бо таълиму тарбия фаро мегирад. аз сабаби он ки қаблан ҷамоати деҳоти палдорак аҳолии кам дошт мактаби деҳа дорои 10 синфхонаи таълимӣ буд. имрӯз бо сабаби зиёд шудани аҳолӣ ва хонандагон мушкилоти норасоии синфхонаҳо ба миён омад. баҳри ҳалли проблемаи ҷой дошта мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Масҷоҳ ва соҳибкорону истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти палдорак дар назди муассиса сохтмони синфхонаҳои иловагиро оғоз намуданд. акнун дар ҳудуди мактаб 7 синфхонаи иловагӣ бунёд карда мешавад. иттилоъ дода шуд ки корҳои сохтмонӣ то охири соли ҷорӣ ба анҷом расонида мешавад. баҳри ҳарчи зудтар анҷом ёфтани корҳои сохтмонӣ сокинони маҳалла дар баробари сохтмончиён ба таври ҳашар дар раванди корҳо ёрӣ мерасонанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 ноҳия бошад корҳои таъмиру тармимкунӣ бо суръат идома дошта болопӯши бинои муассиса навсозӣ шуда истодааст. муассиса аз соли 1980 инҷониб фаъолият карда бо гузашти солҳо болопӯши он вайрону фарсуда гардида буд. ҳатто чандин маротиба дар вақтҳои боришот синфхонаҳо аз об пур мешуданд. акнун бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия болопӯши ин муассиса низ иваз карда шуда истодааст. маҳсулоти истеҳсолшаванда истеҳсоли корхонаҳои ватанӣ мебошанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 дорои 16 синфхона буда кормандон ва омӯзгорро мекӯшанд ки сифати таҳсилот дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шавад. идомаи ахбор. ҷорӣ намудани усули муосири ташхис имрӯз ба ҷавонон имкон фароҳам овард ки қабл аз издивоҷ дар бораи саломатии ҳамдигар маълумоти мукаммал пайдо намоянд. дар моддаи 15 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон муоинаи тиббии шахсони никоҳшаванда ва шинос намудани онҳо бо натиҷаи муоина ҳатмӣ дониста мешавад. Бобокалон Амизода гузориш медиҳад. мақсади асосии ворид намудани тағйиру иловаҳо ба моддаи 15 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ин ворид намудани муоинаи тиббии ҳатмии шахсони никоҳшаванда ва онҳоро бо натиҷаи муоинаи тиббии ҳатмии ҳамдигар шинос кардан арзёбӣ намуд. муоинаи тиббии шахсони издивоҷкунанда инчунин додани машварат доир ба масъалаҳои тиббӣ ва масъалаҳои солимгардонии оила аз ҷониби муассисаҳои давлатии тандурустии маҳалли истиқомат ба таври ройгон гузаронида мешавад. инчунин дар моддаи 14 кодекси мазкур гуфта шудааст агар шахсоне ки аз муоинаи тиббии ҳатмӣ нагузаштанд ҳуқуқ ба бастани никоҳ надоранд.
гузарондаи муоинаи тиббии никоҳшавандагон тариқи ройгон мебошад. барои мақсади гузарондани муоинаи тиббӣ аз он иборат аст ки мо соҳимии ҷомеа ва саломатии халқи миллат мебошад ки мо ҳар як никоҳшавандагоне ки аз муоинаи тиббӣ мегузарад аз чанд зина иборат аст. Якум иборат аст аз ҳуҷраи ба қайдгирӣ, баъдон мегузаранд аз муоинаи тиббӣ мегузаранд флюорография мекунанд рентгени қафаси сина ки дар ин иборат мебошад бо касалиҳои тебе масил набошанд. Хоб мегузаранд аз таҳлили лабораторӣ хоб мегузаранд гепатит, аз ҳамин таҳлилҳо гузаронда баъд мо дида ба ҳар як пунктҳо ҷудо мекунем. Мақсад агар ки баъд бемориҳо бошанд ба ҳар як соҳаби духтурон гузаронда мо хулоса хур мебарорем. Агар ки солим бошанд хоб мо заимаи сепур карда дар онҳо пешниҳод карда мешавад. иҷозати туё дода метавонем. ҷорӣ намудани усули нави муосири муайянсозии оқибатҳои пешгирии тавлиди кӯдакони маъёб имрӯз ба ҷавонон имкон фароҳам овард ки дар бораи саломатии ҳамдигар маълумоти мукаммал пайдо намоянд, вале мутаассифона на ҳама ҷавонон аз ин имкониятҳо истифода мебаранд. ин барои беҳбудии кори ҳар як шаҳрванд мебошад. ин бисёр як фоидаовар аст барои он ки аксарияти одамон намедонистанд ки то ин дам онҳо ба бемориҳои вирусӣ дучор ҳастанд. мо ба онҳо корҳои фаҳмондадӣ мегузаронем оиди парҳезкории онҳо дар оянда ки ягон беморӣ дар авҷ наёрад, ҳамин бемории инора оиди корҳои фаҳмондадиҳӣ ба тарзи гузариши ин бемориҳо ба завҷаи он ё ки ба шавҳаршавандаи он кас корҳои фаҳмондадиҳӣ мебарем ки ҳамин азҳо худро эҳтиёт кунанд. имрӯзҳо бо пешрафти илму техника тамоми бемориҳо ва ҳамчунин нуқсонҳои модарзодӣ пеш аз тавлид дар батни модар ошкор карда мешавад. бинобар ин ҷавонон бояд аз ин имконоти мавҷуда истифода бурда пеш аз издивоҷ аз муоинаи тиббӣ ҳатмӣ гузаранд ва ба ин восита саломатии худ ва атрофиёнро ҳифз намоянд. бобокамол аминзода, убайдуллаи сайвалӣ, ахбор. гиёҳшиносон иттилоъ медиҳанд ки аз шумораи умумии гулу гиёҳҳое ки дар ҷумҳурии тоҷикистон мерӯянд бештар аз 600 тои он шифобахш мебошад. табибон исбот карданд ки ҳама гуна бемориҳоро метавон бо гиёҳҳои шифобахш табобат намуд. гузориши Нуриддини Қурбон. طبق معلومات آماری در مجموع در طبیعت نوتکرار جمهوری تاجیکستان 4513 نامگوی گل و گیاه می روید که از اینها 663 نامگوی آن به طور داروواری استفاده برده می شوند. طبابت با گیاه‌های شفابخش نظر به داروهایی که در نتیجه کارکرد تیار کرده می شوند افضل‌تر است و آنها خصوصیت زود شفابخشی نیز دارند. با گل و گیاه‌های وطنی کسالی‌ها و بیماری‌های گوناگون را باید معالجه کنند. این تیبی سنتی مردم تاجیک می باشد و از روی همین تیبی سنتی برای ماندن طبابت اوریزه ها با گل و گیاه ها بسیار با موارد است. زیرا که ما از تجربه خود دیده برآمدیم که با گل و گیاه های وطنی که تاجیکستان از این گل و گیاه ها خیلی بای است. طبیبان تاکید می‌دارند که بیماری‌های دل و رگ‌های خونگرد، عضوهای هاضمه، راه‌های نفس، پوست، گرده، اورولوژی، دق نفس و غیره را توسط گیاه‌درمانی طبابت کردن ممکن است. بیماری‌های پوست، مثلا بیماری‌های راه‌های نفس، گرده و پیشابگاه، دل و عصب، مثلا بیماری‌های عضوهای اندوکرینی، عموما تمام نمود بیماری‌ها را ابو علی ابن سینا با اصول گیاه‌درمانی براه مانده بود و مثلا امروز هم در تمام دنیا و در تمام کشورهای مترقی دنیا اصول گیاه‌درمانی براه مانده شده است. گیاه‌های شفابخشی که امروز در جمهوری تاجیکستان میرویند تأثیر خوبی دوابخشی دارند و از جهت اقتصادی برای مردم دسترس میباشند. امروز در بعضی بیمارخانه‌های جمهوری گوشه‌های گیاه‌درمانی تشکیل کرده شده است که این هنوز قانع کننده نیست. باید در آینده طبابت با گیاه‌های شفابخش در همه بیمارخانه‌ها و مرکزهای سلامتی شهر و ناحیه‌ها وسیع براه مانده شود. هدف اساسی حکومت مملکت به طور وسیع براه ماندن طبابت با گیاه‌های شفابخش حفظ سالمی جامعه بوده، اینچنین ثمرناک کارکرد نمودن گل و گیاه‌های شفابخش تاجیکستان است. مواد داروواری که از رستنی آماده کرده می‌شوند کاملا بی‌ضرر و نسبت به دیگر داروها شفابخشیش زیاد و نرخش ارزان میباشد. نوریدین قربان، اهل دین کریم، فیروزی موسی برای برنامه اخبار.
барномаи ахборро идома медиҳем. Аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон далели истифода ва муомилоти ғайриқонунии симкартҳои ширкатҳои мобилии Тоҷикистон аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Афғонистон ошкор ва пешгирӣ карда шуд. Гузориши маркази робитаҳои ҷамъиятии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. асри 21 давраи рушду тараққиёти бо суръати навгариҳои илми технологӣ бахусус дар соҳаи алоқа ба ҳисоб меравад. фурӯши ғайриқонунии симкортҳои зиёд ба номи шахсони бегона номнависшуда аз ҷониби ширкатҳои мобилӣ, инчунин интиқоли чунин симкортҳо ба кишварҳои хориҷӣ аз ҷумла минтақаҳои наздисарҳадии ҷумҳурии исломии Афғонистон ва Қирғизистон барои аъзоёни созмонҳои террористӣ ва гурӯҳҳои трансмиллии нашаҷалоб ва қочоқчиёни молу маҳсулоти хӯрокворӣ шароҳид фароҳам овардааст. маҳз истифодаи симкортҳои беном ва ба исми шахсони бегона номнависшуда дар раванди муборизаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар бар зидди унсурҳои ҷиноятпеша мушкилиҳои зиёдро пеш меорад. раванди тафтиши ҷиноятҳои мансуб ба муомилоти ғайриқонунии симкортҳои мобилӣ муайян намуд, ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Хушвақтова Дидахон Назруллоевна соли таваллудаш 1989 зодаи ноҳияи Нуробод, истиқоматкунандаи ҷамоаки шаҳраки Шарораи шаҳри Ҳисор бар хилофи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он таҳти рақами 207 аз 30 апрели соли 2016 амал карда миқдори зиёда аз 35 адад симкорти ширкатҳои мобилии Вавилон, Тисел ва Мегафонро ба ному насаби худ харидорӣ намуда, онҳоро ғайриқонунӣ ба ҷумҳурии исломии Афғонистон интиқол додааст. мавриди зикр аст, ки Хушвақтова Дидахон соли 2016 бо шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон бо номи Фарҳод ғайрирасмӣ оиладор шуда, маҳз бо мусоидати охирин ба муомилоти ғайриқонунии симкортҳои мобилӣ ва интиқоли онҳо ба ҷумҳурии исломии Афғонистон даст задааст. ман соли 2016 ба шаҳрванди ҷумҳурии Афғонистон оиладор шудам, номаш Фарҳод. ана одам аз ман хоҳиш кард, ки ба ман сим-карта бигир бите. ман гирифтам додам, ҳама одам аз сим-карташ додам. пулам дода 40 сум, 50 сум, 60 сум, 100 сум. бо хайман сум дода, ки бигир амира регистрасияш ко ҳамаша. ман хайр рафтам, ҳама амира регистрасия кардам, додамаш ба номи худам. ман ай Фарҳод пурсидам, ки ин қадар сим-картаро шумо чӣ кор мекунед? мегӯд, ки хай ба акама, додарма, хоҳарма, хештаворма. мегуфтам, ки чӣ ба сим-картаи Тоҷикистон инҷа кор мекунам? мегӯд, ки инҷа сим-картаҳои шумо дар инҷа хушрӯ кор менад, инҷа дар сим-картаҳои мо бисёр дар Афғонистон бараҳ намеравам, арзун нестам, қиматан. ай шумо арзуна, бисёр истифодаш мебарем. мерафтам ширкатҳо мана занг мезадан, мегуфтам, ки апа ин қадар бисёр дар номтунай, мегуфтам, ки пулшон медодам, мегуфтам хайнама мегирифтам, сум мегирифтам, кори мана буд мекардам. оид ба ҳолати мазкур бо дастрасии моддаи 350 прим 1 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати Хушвақтова Дидахон Назруллоевна парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ оғоз карда шуд. тафтишоти пешакӣ идома дорад. ҳоли дар мин номи ман як сим-карта ғайриқонунӣ ҳаст. ай ҳамаи ширкат Вавилон, Мегафон, Тисел ҳастанд. аз ҳамаи ширкатҳо хоҳиш мекунам, ки Вавилон, Тисел, Мегафон, ки ҳамин номрои мана бикушанд. ман аз кардаи худ сахт пушаймон ҳастам. 9 феврали соли 2019 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 64 дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он баъд аз ворид намудани тағйиру иловаҳо дубора қабул гардид. дар асоси қарори мазкур аз навбақатгирӣ ва назорати фурӯши сим-кортҳо аз ҷониби ширкатҳои мобилӣ ба танзим дароварда шуд. аз ин рӯ аз шаҳрвандони ҷумҳурӣ хоҳиш карда мешавад, ки ҷиҳати истифодаи симкортҳои ба ному насабашон сабт гардида бепарвоӣ зоҳир накунанд ва ба ин васила дар таъмини амнияти ҳаёти осоиштаи худ, аҳли хонавода ва тамоми сокинони ватани азизамон ҳиссагузор бошанд. барои таъмини сокинони шаҳри Хорух бо оби тозаи ошомиданӣ, ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз маҳаллаи дашти болои шаҳр кашидани хати оби нӯшокӣ тариқи Шоҳқубури Боғивдара то маҳаллаи Хичордев оғоз гардида буд, мавриди истифода қарор дода шуд. гузориши хабарнигорони мо.
ҳанӯз моҳи декабри соли 2018 корҳои сохтмонӣ дар хати интиқоли об аз шоқубори боғивдара тариқи маҳаллаи дашти боло сӯи маҳаллаи хичордави шаҳри хоруғ оғоз гардида буд. маблағгузори лоиҳа шарикони рушд маҳсуб ёфта барои бунёди хати оби нӯшокӣ дар масофаи 2,7 километр тавассути қубури қудраш 150 миллиметраву 15 сантиметр иқдом гирифта шуд. бо мавриди истифода қарор гирифтани он имрӯз беш аз 1062 хоҷагии шаҳри хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон пурра бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин гардид. қубури обгузар аз мавзеи дашти боло тавассути чинак ба маркази шаҳри хоруғ интиқол дода шуд. хати обгузар дар дораи лоиҳаи навсозии низоми таъмини об дар шаҳри хоруғ бунёд гардида маблағгузори онро шарикони рушд ба зимма доштанд. зимни боздид аз нуқтаи тақсими об раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов аз дастгири ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд оид ба амалӣ намудани ин лоиҳа изҳори сипосу миннатдории бошандагони вилоятро баён кард. агар 10 сол пеш дастрасии сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо оби нӯшокӣ 47%-ро дар бар мегирифт, имрӯз ин нишондод 80%-ро ташкил медиҳад. гарчанде таи солҳои охир $4 миллион дар ин сам масраф гашта бошад ҳам таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баъри боз ҳам беҳтар намудани ҳолати дастрасии сокинони вилоят ба оби ошомидани талошҳои зиёд дорад. лоиҳаи мазкур аз соли 2017 ба кори худ шурӯъ намуда дар дораи он дар қаламрави ҷумҳурӣ бояд 75 нуқтаи нави низоми обтаъминкунӣ сохта ба истифода дода шавад ки аз ин шумора 50 ададаш ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон рост меояд. шарикони рушд изҳор намуданд ки хушбахт аз онанд ки дар обод намудани гӯшае аз ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон саҳмгузорӣ намуданд. новобаста аз оне ки дарёи ғун маркази вилоятро ба ду қисмат тақсим менамояд, сокинони ҳарду соҳил аз нарасидани оби ошомиданӣ танқисим мекашанд. барои бунёди хати оби нӯшокӣ 1 миллион 200 ҳазор сомонӣ маблағи шарикони рушд равона шудааст ки дар ҳадафи сокинони вилоят бо 100 иdoраву муассисаҳои ҳудуди шаҳри хоруғ низ аз оби ошомиданӣ таъмин гардиданд. барои афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва ҳосилнокии баланд бо истифодаи оқилонаи замин ва тухмиҳои аълосифат дар 4000 хоҷагии деҳқонии ноҳияи Зафаробод навъҳои сифатноки тухмии зироатҳои кишоварзӣ кишт карда шудаанд. оид ба кишти маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳияи Зафаробод ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Зафаробод зиёда аз 30 000 гектар заминҳои кишаванда мавҷуд мебошад. бо назардошти аграрӣ ва мусоидии иқлими ноҳияи Зафаробод дар соли равон зиёд кардани майдони кишти пунбадона роҳандозӣ карда шуд. ин аст ки кишоварзон имсол дар майдони 14354 гектар замин кишти пунбадона гузарониданд. нисбати соли гузашта кишоварзон ноҳияи Зафаробод имсол 300 гектар кишти пунбадонаро зиёд карданд. дар ноҳияи Зафаробод ки яке аз ноҳияҳои калонтарини пахтакори вилояти Суғд мебошад, 12 пойгоҳи обкашӣ ва 28 агрегат мавҷуд буда, пойгоҳҳои обкашии ноҳия зиёда аз 30 000 гектар замини киштро бо об таъмин менамоянд. аз ин рӯ кишоварзон мушкилӣ барои обрасонӣ надоранд. умуман проблема об нест. мутахассисон барои беталаф ҷамъоварӣ кардани ҳосили пахта техникаҳои кишоварзиро аз нав таъмиру тармим менамоянд, то дар вақти ҳосилҷамъкунӣ мушкилӣ пеш наояд. барои ба даст овардани ҳосили хуби ғалладонагиҳо низ дар хоҷагиҳо тадбирҳои зиёд анҷом дода шудааст. дар майдони 3963 гектар кишти ғалладонагиҳо ҷавлондаем ки то ба имрӯз зиёда аз 9881 тонна ғалла ҷамъоварӣ намудем. иттилоъ дода шуд ки кишоварзони хоҷагиҳои деҳқонӣ дар ҳамкорӣ бо олимони соҳа навъҳои тухмии баландсифати ғалладонагии пахта, сабзавоту полозиҳоро таҷриба гузаронида бо истифодаи оқилонаи обу замин кӯшиш менамоянд то ҳосили баланд ва хушсифат ба даст оранд. дар ноҳияи деваштичи вилояти Суғд дарави ғалладонагиҳо коркарди майдонҳои картошка ва бо мақсади фаровонҳосилию беҳтар гардидани сатҳи зиндагии сокинон анҷом додани кишти такрорӣ вусъат дорад. кишоварзони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия барои омодагиҳо ба зимистони имсола ҳарчи бештар маҳсулот ҷамъоварӣ ва захира месозанд. гузориши мазбути бобозода. кишоварзони бо ҳимати ноҳияи деваштичи вилояти Суғд тибқи дурнамои солона терамоҳи соли гузашта дар майдони 7722 гектар ва аввали баҳори соли равон дар мазрааи 20913 гектар кишти гандуми ҷав доир намуданд. зимистони сербарфу баҳори серборони соли равон заминҳои лалмеро шодоб гардонида фаровонии ҳосили имсолии ғалладонагиҳоро таъмин гардонид. имрӯз дар ноҳия дариби ғалла бо ҷаҳду талош идома ёфта истодааст. бо қувваи 40 комбайн ҳамарӯза майдони 450 гектар ғаллазор бо сифати баланд дарав карда мешавад. токунун майдони зиёда аз 10 000 гектар ғаллазор даривида ҳосилнокии ҳар гектар майдон ба ҳисоби миёни 20 центнерро ташкил медиҳад. мо имсол тасмим гирифтем ки аз мусоид омадани боду ҳаво аз ҳосили зиёде ки имсол
در صحرا دیده می شود نزدیک 55,000 تن غله‌دانی‌ها جمع‌آوری نموده سهم خود را برای اجرای امنیت و آذوقه‌آوری کشور گذاریم. سال گذشته در ناحیه با شرکت همه شکل‌های خواجگی‌داری در میدان 3208 گیتار تخمه کارتوشک چنانیده 1113 تن کارتوشک خوشصفت جمع‌آوری گردیده بود که به حساب میانه به هر گیتار 280 سنت نیره راست می‌آمد. سال روان میدان کشتی کارتوشک را به 4428 گیتار رسانیده شاورزان همه شکل‌های خواجگی‌داری گرفتن 120,000 تن کارتوشک را دورنما انتخاب کردند که نشوننمای میدان کارتوشک‌زار تصدیق نیت نیک آنهاست. این عمل در هدف تامین ساکنان کشور بیشتاسویمان با کارتوشک اعلی صفت همزمان صادرات به اصطلاح دهقانان نان دوم را به خارج مملکت بیشتر می‌گرداند. ذکر به مورد است که به گردش کشاورزی درآوردن زمین‌های پرتو و سالیان زیاد از گردش کشاورزی برآمده در جماعت دهاتی موجون حکم عنعنه را دارد. در این سال من بعد خواه نقض آمد که کشاورزان جماعت دهاتی موجون زیاده از 6000 گیتار غله‌دانی کش کرده جمع آوری غله‌دانی بسیار نقض آمد. کارتوشک پروانه خواجگی‌های دهقانی حدود جماعت دهات که همه سال از هر گیتار میدان تا 500 سنت حاصل می‌گیرند از حساب فایده صافی به دست آمده چاه عمودی کافته و زمینی تشنه‌رب را شاداب گردانیده و کارتوشک‌زار تبدیل می‌دهند. سال روان سهامداران خواجگی‌های دهقانی انفرادی اولیوی اکرام جان اوتا به نام مصطفی خالماتov میرزا بابا و اوتا جان با مبلغ عمومی 1,120,000 سومانی 4 عدد چاه عمودی کافته زیاده از 20 گیتار زمین بیکار خوابیده را به گردش کشاورزی درآورده برای نزدیک 50 نفر ساکنان جای کاری دائمی و معاش خوب مهیا ساختند. جای زمینی لالمی بود. من همین زمین با کار کردیم. بچه‌ها کتی جای تحت کاری جای تشکیل کردیم. بچه‌ها خدا با شکر همش همینجا با حاضر آمده کار کردند. سهامداران خواجگی دهقانی اوتاجان در روند بنیاد باغ و میدان کارتوشک همزمان در زمین‌های آبی کشتی پامیدار و باینجان، بادرینگ و سبزی و جوار مکای پالیزی‌ها را راه اندازی نموده سطح زندگی خویش را خیلی بهتر گردانیدند. نیت داریم زمین‌ها غیر کشاورزی همین و زمین آبی کرده یک بار نه دوم بار حاصل گرفتن نیت داریم. سهامداران جهت بهترسازی شرایط زندگی و فراغت اهل عائله بازده زمین‌ها را بیشتر گردانیده درآمد زیاد می‌گیرند. مضبوطی بابازاده از ناحیه دیوشتیج برای برنامه اخبار. тоҷикистон дорои табиати нотакрор ва олами бои гуногуни ҳайвоноту набототи нодир аст. кормандони муассисаи давлатии ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшавандаи агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо ин мақсад дар резервати биосферии ромид парвариши гавазни бухороиро ба роҳ монда ҳамасола саршумори ин намуди ҳайвоноти нодирро зиёд менамоянд. муассисаи давлатии ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшавандаи агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти ҳифзу афзунгардонии ҳайвоноти нодир ва таъмин намудани гуногунии биологӣ дар экосистемаҳои табиии тоҷикистон дар резервати биосферии ромид дар масоҳати 4.5 гектар парвариши гавазни бухороиро ба роҳ мондааст. бо ин мақсад соли 2015 аз мамнунгоҳи табиии давлатии бешаи палангон 3 сар гавазни бухороӣ ҷиҳати парвариш ва афзун намудани саршумори ин намуди ҳайвоноти нодир ба резервати биосферии ромид оварда шуд. асосан масоҳати умумии резервати биосферии ромид 16400 гектарро дар бар мегирад ки дар ин макон на танҳо ҳайвоноту паррандагони нодир балки олами бою наботот низ мавҷуд буда дар маҷмӯъ ҳамаи ин аз тарафи масъулони ин ниҳоди давлатӣ ҳифзу нигаҳдорӣ мешаванд. дар заминаи талошу заҳматҳои шабонарӯзии мутахассисони соҳа саршумори гавазнҳои бухороӣ шуруъ аз солҳои 2015 ва 16 дар резервати биосферии ромид аз 5 сар гавазни бухороӣ ки мутобиқ карда шуда буданд то ин дам ба 18 сар расонида шуд. 5 гавазни модина дар ин мавсим насл ба бор овард ки ҳоло инкишофёбии гавазнҳои бухороии навзод мутадил буда вазнгирии табиияшон низ хуб ба назар мерасад. ба иттилои мутахассисон ҳоло дар ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшавандаи ҷумҳурӣ зиёда аз 400 сар гавазни бухороӣ мавҷуд буда парвариш карда мешаванд. бояд тазаккур дод ки дар экосистемаҳои табиӣ муассисаи давлатии ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшаванда аз 93 то 95% ҳайвоноти нодир ки ба китоби сурхи тоҷикистон ворид карда шудаанд ва шумораи хеле зиёд доранд ҳифзу парвариш карда мешаванд. дар резервати биосферии ромид дар масоҳати 5 гектар парваришгоҳи замонавӣ бо фароҳам овардани шароитҳои табиӣ табиати ёбоӣ яъне дастрасии табиии об масоҳати ғизогирии табиӣ барои ҳар як гавазни бухорӣ фаъол карда шуд.
гавазни бухороӣ аз ҷумлаи нодиртарин ҳайвони табиати тоҷикистон аст ки таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ ба он зиёд аст. кормандони муассисаи давлатии ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшавандаи агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти ҳифзи олами бойи ҳайвоноту набототи нодири мамлакат аз ҷумла гавазни бухороӣ тадбирҳои саривақтӣ андешида баҳри афзун намудани саршумори он ва ҷиҳати парвариши ин намуди ҳайвоноти нодир дар дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ аз ҳарвақта дида бештар талош менамоянд. муҳиддини муҳаммадовуд, фарҳоди восен, неққадами нуралӣ барои барномаи ахбор. озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ василаи муҳими ҷалби наврасону ҷавонон ба китобхонӣ ва баландбардоштани маънавиёт. дар ноҳияи айнии вилояти Суғд даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ аз рӯи 4 номинатсия ҷамъбаст гардида беҳтаринҳо ба даври вилоятӣ роҳ ёфтанд. гузориши Фарҳоди Раҳмат аз ноҳияи айнӣ. афзалзода рухшона хонандаи синфи 8-ми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16-и ноҳияи айнӣ бо иштироки фаъолона ва истеъдоди нотакрор яке аз ғолибони даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ гардид. вай барои иштирок дар ин озмун омодагии хуб дида бо аз ёд кардану хондани осори адибони классики тоҷик диққати иштирокдорон ва ҳайати ҳакамонро ба худ ҷалб намуд. аз хурдӣ ба азён намудани осори адибон ва хондани китобҳои бадеӣ шуғли зиёд доштам. ман иштироккунанда дар номинатсияи якуми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ мебошам ва донандаи 100 то ғазал, беш аз 120 рубоӣ, 750 мисра аз достонҳои шоҳнома, 100 мисра қасидаи шикоят аз пирӣ ва 400 мисра дигар навъҳои шеърӣ бо забонҳои англисӣ, хитоӣ ва русӣ аз бар намудам. даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар ноҳияи айнӣ тибқи муқаррарот аз рӯи 4 номинатсияи пешниҳод гардида аз ҷумла аз ёд кардану хондани осори адибони классики тоҷик, аз ёд кардану хондани осори адибони муосири тоҷик, аз ёд кардану хондани ашъори бачагона ва афсонаву ривоятҳои халқи тоҷик, ҳамчунин аз ёд кардану хондани осори адабиёти ҷаҳон гузаронида шуд. 32 нафар иштирокчиёни озмун аз 8 ҷамоату шаҳраки ноҳия ки аксарияташон муассилини муассисаҳои таълимӣ мебошанд, тамоми маҳорати худро истифода намуда барои ғолиби даври ноҳиявӣ шудан талош варзиданд. тибқи хулосаи ҳайати комиссияи даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар ноҳияи айнӣ аз рӯи 4 номинатсия афзалзода рухшона, матонат боева, шукрия разоқова ва гулнозаи шукрулло ҷойҳои аввалро соҳиб гардида ба даври вилоятии озмун роҳ ёфтанд. ба ғолибони озмун ифтихорнома ва мукофотҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ ҳамчунин шоҳҷоизаи даври ноҳиявии озмун тибқи натиҷагирӣ ба Муродбеки Матлаб, хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13-и деҳаи шаб тақдим карда шуд. дар истироҳатгоҳи кӯдакону наврасони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба номи 20-солагии истиқлолият воқеъ дар мавзеи деҳмои ноҳияи Ҷабор Расулов дар давраи тобистон дар 6 баст наздики 1,5 хонанда ба истироҳат фаро гирифта мешаванд. гузориш аз вилояти Суғд. дар баси сеюми истироҳатгоҳи кӯдакону наврасони 20-солагии истиқлолият 220 нафар хонандагони мактабҳо аз ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ ба истироҳати давраи таътили тобистона ҷалб шуданд. фазои шодию хурсандӣ, сайру тамошо, машғулиятҳои фарҳангию фароғатӣ, варзишию солимгардонӣ, иштирок дар маҳфилҳои касбу ҳунаромӯзию эҷодкорӣ, чорабиниҳои гуногун, таомномаи серғизо дар мавзеи хушобу ҳаво ба кӯдакону наврасон имкони хуби ташкили истироҳати хушу гуворо фароҳам меоварад. бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии истироҳатгоҳи кӯдакону наврасон дар масоҳати 5,6 гектар мавзеи чашмаи деҳмой иборат аз 6 бинои истиқоматӣ барои 240 ҷой, бинои маъмурию тиббӣ, 2 ҳавзи шиноварии кушод ва 1 ҳавзи шиноварии пӯшида, кӯли сунъӣ, амфитеатр, майдону майдончаҳои варзишӣ, бинои утоқҳо барои маҳфилҳо, иншооти дигари фароғатӣ сохта шуда, шароити арзанда барои ташкили истироҳати кӯдакону наврасон бунёд гардидааст. чунин шароитҳо ва ташкили фароғати 10 рӯза дар якбаст дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурӣ дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон шурӯъ аз реҷаи рӯз то баргузории чорабиниҳо ба истироҳати фоиданоки хонандагон равона гардидааст. дар истироҳатгоҳи мо реҷаи рӯз ва нақшаҳои чорабинӣ дар асоси низомномаи умумӣ ташкил карда шудааст то ки истироҳату
فراغتی کودکان ثمرناک و مقصدناک گذرد. در استراحتگاه 15 نفر مربیان در اساس آزمون از حساب متخصصان جوانی پداگوژی به کار تعلیم و تربیت و تشکیل استراحتی با فراغت کودکان جلب گردیدند. در استراحتگاه برابر تشکیل فراغت فعالیت 10 محفل هنرآموزی، تکمیل دانش و مهارت، ذوق زیبایی پرستی برای تشکیل کودکان و نوجوانان نقش مهم دارند. رسم کشی شغل دوست داشته من هست و برای همین من در این استراحتگاه با این محفل هر روز می‌بینم. چاره‌بینی و مشغولیت‌های معرفتی، فرهنگی و فراغتی، واخوری‌ها، سیر و تماشا، قوازمایی‌های ایجادی و ورزشی مطابق با تکمیل مهارت و ایجادکاری کودکان و نوجوانان برگزار کرده می‌شوند. در ناحیه لخش دوری ناحیوی مسابقه جمهوریوی ورزشی برای دریافت جام پیشوای ملت عاید به شاهمات برگزار گردید. در دوری ناحیوی زیاده از 300 نفر اشتراک کردند. گزارش از ناحیه لخش. بار اول است که در جمهوری تاجیکستان مسابقه جمهوریوی ورزشی برای دریافت جام پیشوای ملت عاید به شاهمات برگزار کرده می شود. جوانان و خوانندگان از ناحیه لخش در دور ناحیوی مسابقه شاهمات اشتراک کرده برای به دست آوردن جایهای افتخاری و اشتراک در دورهای من بعد سبقت نمودند. اشتراک فعالانه جوانان و خوانندگان از توجه داشتن آنها به این نمود ورزش شهادت می دهد. تاکید کرده شد که برگزاری چنین مسابقه ها منفعت آور بوده برای انکشاف ذهنی و تفکر نسل نورس زمینه مساعد فراهم می آورد. امروز زیر سیاست ورزش پرورانه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان برای جلب جوانان به نمودهای گوناگون ورزش از جمله شاهمات تدبیرهای مهم عملی کرده شده. تشکیل کردن مسابقه جمهوریوی ورزشی برای دریافت جام پیشوای ملت عاید به شاهمات از ادامه منطقی تشبس‌های سردار دولت سرچشمه می گیرد. در دور ناحیوی مسابقه جمهوریوی ورزشی برای دریافت جام پیشوای ملت عاید به شاهمات زیاده از 300 نفر اشتراک کرده بین هم رقابت نمودند. امروز در ناحیه لخش با جلب وسیع نورسان و جوانان، راهبران و کارمندان تشکیلات و مؤسسات و بخصوص اهالی مرحله انتخابی ناحیوی عاید به شاهمات برای دریافت جام پیشوای ملت در ناحیه لخش برگزار گردید. آموزگاران تاکید می‌دارند که سال به سال در ناحیه لخش میل و رغبت جوانان به شاهمات بازی بیشتر گردیده است و تشکیل مسابقه جمهوریوی شاهمات برای آنها راه موفقیت را باز خواهد نمود. مسابقه جمهوریوی برای دریافت جام پیشوای ملت عاید به شاهمات در 4 مرحله دایر کرده می شود. گذراندن مسابقه جمهوریوی شاهمات امکانیت فراهم می‌آورد که جوانان لیاقتمند مهارت خود را سنجیده بهترین شاهمات بازان و جوانان با استعداد معرفی گردند. نوریدین قربان، بهرالدین اسماعیل‌دین از ناحیه لخش برای برنامه اخبار. بیننده های گرامی، چنین بودن خبر و گزارش هایی که تا این لحظه همکاران ما آماده نبودند و منظوری شما نموده. با شما زندگی آباد و آسایش را تمنا داریم. با برنامه های تلویزیون تاجیکستان بمانید.